Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи канал. Баҳри шумо имрӯз чоршанбе 14 июни 2023. Имрӯзо бошад рубли русӣ дар бонки Эсхата 130 сомонӣ аз 1000 рублаш. Ҳоло бошад барои шумо аз ҳамин нарху навоҳои бозор дидан мекунем, то ин ки бибинем нарху навоҳо имрӯзо дар бозор чӣ гуна ҳаст. Дӯстони азизи мо ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, ҳатман обуна мешавед. Дӯстони азиз, агар обуна бошед, ҳатман комментарияи хуб нависед. Агар мабодо дар лафз ягон хатогӣ карда бошам, агар бахшиш мепурсам. Ба ҳамун хотир комментариҳо мисли ҳафтаи гузашта ки 2022 гуфтаам хато карда, дига ҳама фақат ҳамин чиза дида навистааст. Дӯстон, ҳай ҳозир мебинем ки нарху наво дар бозор чӣ андоза. Дӯстон, ҳа қори чанд ши худо хоҳад? 28. Мана барои қурбонӣ худо хоҳад нияти нек қори як қушқор харидам 28 2800 сомонӣ. Ҳоҷи, тарбуз чанд шида? Тарбуз куҷо? Ӯзбекистон. Я худо тият, ҳамин ӯзбекорам наст. Чанд шида як донаш? 18 сомон, 20 сомон будааст. Касоне ки тарбуза ёд кардагӣ буде, дӯстон, бубинед чӣ қадар камари ман хеле хушрӯ афтидааст. 18 сомон, 20 сомон. Олиҷаноб ака Собир тинҷае. Помидор 5 сомон шудааст. Помидорам арзон шудааст. Бодринг чӣ? Бодринг соҳибаш набудааст. Дӯстон, мани Абдиҷаббор меҳмон аз Зафаробод. Кисе вай ёд карда буд, агар Абдиҷаббора мана ту банд як боқир овардан, ҳамаш ҳамин шитян. Мани боқир бозор 15 кард, 15 кард не дӯстон. Инаш чанд шуд бошиде? Инаш ин шумо? Инаш инаш 15 карда бошад, инаш ҳам ҳамин андоза, дӯстон. Ин бо пашр 37 савдо шуда. 3700 сомонӣ. Мани бахар 18 кардан ва гуфти соҳибаш ки моҳӣ будааст. 18 18 кардан надосода. Ин чанд кард бошад ёжи? Чандаш кардам? Ту чамы ту чиқа? Чамы чиқа? Сензаним дар хона надодед, а? Сензаним дар хона надодян ҳамин қашара. 14 14 гуфте? 14 ҳазораш кардам. 14 ҳазораш кардам. Мана боқи калсипеда надостам. Ва бозори гузашта боқо набуд, ин бозор бо боқо каме бошад сероб, дӯстон. Чанд кард бошад? Ин бухор 18 кард. 18 ба надостод аст соҳибаш. Рост гап, ин бозор боқо омадааст. Бозори гузашта боқо набуд. Ин боқи сиёҳ зоташ ангуз 17 ҳазор кард. Бозоранда 17 кард. Рам блогери. Ҳамин блогерон 10400. Ин бо пачер 9000 кард. 9000. Чанд гуфте? 10300 сомон. 10300 кас. Ани бахор бозоранда 15400 15400 сомон. ها؟ قصرا چند شد این قناجین قصر؟ 7200 منه قناجین قصر 7200 رنگ ماهی بود. رقم تلفن چند؟ 92 92 758 58 37. میتونه زنگ زنید دوستا با گوه ناز یافت میشه. یعنی با خدشه 9000 نه قناجین قصر 9000 سودا شد. نه نه آج بابا ما بیننده این همین 9000 سودا شده میگم قناجین قصر رو. نه بخار چی؟ این بخار نفهمیدم. 4000 اشکرن یه موها بود. گوی یه موها بود. سیگار هم تو گرد برفت شیرش هم نفهمیدم. نه قناجین قصر 8200 شده صاحبش. جای پول براش 8200. رقم تلفن 704 54 94. میتونه زنگ زد. ایمو واتساپ دارد همش 8200 قصر بوده است. من شامپا ولی با خاطر 73 7300 تکون تکون دیر برفت زده. نی قناجین چرا صاحبش 5000 شده با سودا میکرد. 5000 با سودا میکرد. ای دوغاب تیگیتید نیست. چه بچه هفتم گوساله 9000 پنجم گوسالش میده 9000 اش کسه. شیرش چقدر؟ شیرش چقدر؟ 7 لیتر. 7 لیتر. 7 لیتر شیر داشته. بچهش خوب است. یعنی گو 6000 کس دست بزرگ نداشت. 6000 6000. گوی باشه بچه بچهش نر 6600 اشکر است بزرگ. 6 لیتر شیرش داره. یکم زایشش گوی محلی. گوی باشه بچه رو 10000 کس داریم. 5 لیتر شیرش 5 لیتر شیر داره. بچهش مرده. رقم تلفن تو میگه کدوم من سراغ کسوده گوی چه بچه گوی گرانت هفته چند رقم تلفن 960 93 960 65 65 55 اوه گرانت هفته او یا ماده وای ای باش نیستن. دوستا گوی ناس بودست از روی گفته صاحبش کدام دیروز مرا سراغ کرده بودید گوی چه بچه میتونه زنگ زنید و خریداری کنید. خانواجین چند شه؟ 5000 قصره خانواجین قصر 5000 سوم. این همون رقم خطی میتونه زنگ زنید. من گاوی قصر 7000 کس است بازار فرمان قرغون قصر گفت آیو قصر بوده 7000 سومونی. 9400 سومونی گاو قصر. گاو قصر بوده 9000 سومونی. این گاو گاو فرمان قربان. رقم تلفن؟ رقم تلفن؟ من؟ 90 240 69 15 69 15. مگافون این؟ مگافون؟ این بخچه چند ماه یکو؟ این بخچه 4 ماه به دست 4500 میگوسه. بس واقعا بخچه زیبا. رقم تلفن چند گفته؟ 797 32 74. میتونه زنگ بزنید. بخچه خیلی فسانه. این چند شده؟ 5,500. 5500 سومانی هم بخچه. چند شد؟ 650. این سه تا غناجینچی فرمان قربانی را 91 درصد است. صاحبش ندوسته 91.5. سه تا بده. این غناجین قصر 77 درصد است. 7700. اینا نمونده شد بس. 4150 سومونش کسر کل بوده است. بابا چند شدی؟ قصره؟ چه با غناجینا گفته قصر این سالا یا مقصد باقی نداشتگی 6500. غناجینی باقی نرفتگی 6500 سومونی. رقم تلفن 794 33 16. دوستان سه غناجینی قصر میخواهد بخرم. 5000 بود ندادن همی غناجین دوستان. داشت از باشه. غناجین گفتن نرفتگی 6.5 کرد. همین اندازه غناجینی قصر می 6.5 7 ریت که تا 9000 دیدیم دوستان. گاوی اوچه بچه 8000 کردیم. 4 لیتر شیرش بوده. بچهش موده. چهارمه چندمه؟ سیم زایش میده. رقم تلفن میگه؟ رقم تلفن اون کس میخرد دیده. این گاوی بغوز نیست یازه؟ 10 لیتر شیر دار. چند گفته نرخشه؟ بازار چندش کرد؟ 76 کرد از بازار. 10 لیتر شیرش به کفیل ها؟ گرانتی خاطر رقم تلفن یک کس گاوی نقص رو خرید. 83 چند؟ 803 09 17 سامانیان انداز گاو گارانتیا دارد میگوید شیرش 10 لیتر اکه ملوصفه مثلا که گارانتی خاطر 10 لیتر شیر دارد. چندم زایشه؟ چهارم زایش میدن. این گاو 4000 4000 بغوزه با قصره قصر شیره چقدر؟ 3 لیتر شیر داشته. اینش 7000. غناجی نه این 7000. قصره قصر بوده 7000 سوم. Ё чӣ бача 7000 сомон. Бачаш мода, шираш 8 литр. Рақами телефон? Гои очи бача ро 9000 сомон каса. Она. Ком курсу. Чанд литр шир дорад? 9000 сомон. Ин бачаш 10 литр шир дорад. 9000 сомон. Бачаш мода буда. 9000 сомон. 9000 сомон. 9000 сомон бачаш қати. Бачаш. Нӯҳнимаш кардам. Шира чиқа? Намедонам. Телефон мемоне телефон. Рақами телефон мемоне? Занг мезананд. 5500. Бачаро бозор нарх карда соҳибаш надорад. 5500 сомонӣ. Ғуноҷинчи базеб чанд шуд? 3000? 3000. Салом алейкум. 3100 бахшиш мекунам. Чанд? 3 4 30 29. Метавонед занг бизанед. Хуб боворам будаст. 3 4 4100 сомон. Бачаи сафеди халос. На барачо мода ҳамаша 500 сомон шуда буд. Бозор нарх карда 500 сомонӣ. Барачи мода 600 сомонӣ. Ну солоқ бачаш 26 сомон. 1300 сомон. Бача бачаш мода ҳа? Бачаш мода буда. 1300. Ин чанд шуд? Ин ҳарфи 500. Шухора? Инам мода буда. Ҳамин андоза аз 600 сомон то 500 сомон. 2700 надодем. Шухори Фармонқурғон ми ё ҷинғилиқ? Ана бача ҷинғилиқ таги дамба мешинохтигем бачаҳо. Ҳаян одамодиан нигоҳ мекунанд аз ҷинғилиқ, аз Россия. Ино ино кия? Ино шумо? Чанди шудан? Ҳардушан? Ҳарду 63 каса. 63. Ниш 550. Модаҳа ин аша? 550. Ин ду қушқор. Ниш 27 каса, ниш 20. 2700 ва 2000 сомон. Ҳоҷи барҳо чанд шудан? Чанд шудан ино? 700 сомон. Мода на? 700 кардя, иниш 500 гуфта? Иниш 500 кардя, меша 700. Шукр барои қурбонӣ тайёр шуд 3600 сомонӣ. Надода соҳибаш 3600. Бахшиш мепурсам, инаш 36 кардем. Яъне 3550 ҳама. Беш 550, 50 кам фарқ кард нархошон. 3600 гуфтам мешавад. Барои қурбонӣ уже тайёр шуда. Бо дар хона бо як 15-20 рӯз дига мепоидаш, худаш қурбонӣ мерасад. Ҳозир боз гиред, кисе қурбонӣ мекард дига, о бо рӯзи қурбонӣ шавад, як қиматтар мешавад. Сумина савдо шуда 3700 мин қушқора савдо шуда. 5000 мегӯ боз савдо мекард. Ҳамаш қушқораи поидагӣ барои қурбонӣ омода шудагӣ ҳастанд. Ҳамин 3700 то 4000 ҳастанд ино. Ку соҳибаш 5000 гуфтааст. Ба фикр но 5000 ҳам намерам дӯстон. Нархи гов шуд. Не, ине куҷо ино? Фармонқурғон. Мошалло, мардуми Фармонқурғон ҳам дуққои нағз мебаранд бозор, ҳам қушқораи нағз. Савдо шуд 3300 савдо шуд. 14 1400 сомон. Мода. 600 сомон савдо шуд. Қушқори. Бро. 3600 сомон. Ин барачаҳо чанд шуданд? Модая? 2300. Ҳар сеша. Ҳар сеша 2300 карас бургун. Кор чанга шумо? 2000 карас. 2000 сомон. Чанд шуди барача? Не, 1000 гуфтам. 1000 сомон. Мода? Майдам савдо кард 800 сомон. Ани барачаҳои нарана ё мода? Ҳамаи нара гузан 800 сомон шуд устодааст. Бо савдо мешавад. Рақами телефон чанд? 705 27 56. Метавонед занг занед барачаҳои назам. Бо ин навдошам ёфт мешавад. Қушқоро барои қурбониам худо хоҳад. Ани қушқорбарҳо поинаш 2.5, болош то 20 ҳала чанд? То 28 савдо шуда дӯсто. Рақамҳои телефон касе ки мехарад барои қурбонӣ, рақами телефон 65 55 96. Чанд? 65 65 55 96 92 қатъиян 605 55 96 метавонед занг занед. Одами Дилпур Муҳаммадҷон аз Зарафшон. Ҳамастон ҳамаш қушқораи қурбонӣ ҳам мешавад. Фақат сахт фарқи ҳам нест, нормал. Пасташ 2.5, болош то 2800 сомон. Ана бачаи Англия бобор агар шиносанд, агар ҳатман бачаи Ускамен ҳам мешиносанд якора. Ин буд дӯсто, барои шумо аз бозор нарху навоша дидан кардем. Лекин ин бозорро нафаҳмидем чанди будиям. Ростига соҳибаш одам қади контакт наметавонад, мега ки барош тиллоӣ бошанд. Ани бузои майда майдаш якним инаш 2000 сомон будааст. Якним 2000. Телефон чанд буд? 631 83 31. Метавонед занг занед дӯсто. Ҳар касе ки гӯсфанд дар кор дошта, аз дуюми участка метавонед ҳамин акор занг занед. Гӯсфандар бо то дари хонатон дастраф кунед. Ҳамин гӯсфандҳо ҳамин андоза 54 та будааст. Чанд нархаш? 1400 бо савдо мешавад дӯстомона. Ҳамаш як лух савдо шуд. Як лух савдо шуд, 54 адад будиянд. Рақамҳои телефон барои тамос 744 06 08. 744 06 08. Метавонед ҳамин акова занг зана. О, WhatsApp имо ҳамаш ҳай дӯстон. Ҳамин андоза бидан 1400 бо савдо мешавад. Қушқор бара. Ана дӯстон. 2800 сомон қушқор. Ина 3050 карас бозор. Соҳибаш надорад дӯстон. 3050 сомон. Аз дуним то 3000 сомон будан ҳамин гӯсфандҳо дӯстон. Ин нарушител Боботоир ду бозор номудан гушну бурафтем ҳаминҷа. Доставка олям ҳай бобо? Рақамо чанд? 734 71 03 дӯстон шашлики Боботоир. Гуфтам ки ду бозор набудан нарушител ин кас. Ҳар боқӣ сарбаланд хонавод бошед. Охири бозори мо шашлики Боботоир аст дӯстон. Масалан чарх мезанед, чарх мезанед, ахираш омда ҳаминҷо хӯрда мебаровед.